30 декабр таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар Маҷлиси ҳукумати мамлакат нахуст нақшаи кори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи якуми соли 2020 мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Ба нақшаи кори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи вазорату идораҳо ва воҳидҳои сохтории дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ 36 масъала ва 18 банди чорабиниҳои дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ пешниҳод гардидааст. баъди баррасӣ нақшаи кори ҳукумат қабул гардид ва қарор карда шуд ки роҳбарони вазорату идораҳои давлатӣ ҷиҳати омодагӣ ва дар сатҳи баланди ташкилӣ гузарондани чорабиниҳои дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. дар бораи ҳисоботи вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷараёни амалишавии стратегияи миллии рушди маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2020 ҳисоботи вазири маориф ва илм Нуриддин Саид шунида шуд. таъкид гардид ки стратегия тибқи дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати кишвар бо мақсади рушди пурсамари соҳаи маориф дар асоси таҷрибаи ҷаҳонӣ ва бо дар назардошти шароиту дурнамои рушди мамлакат таҳия гардидааст. дар хусуси тадбирҳои иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2020 ва оид ба таҳияи нишондиҳандаҳои буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2023 ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 гузориши вазири молияи ҷумҳурӣ Файзиддин Қаҳорзода шунида шуд. дар кори маҷлиси ҳукумат ҳамчунин лоиҳаҳои қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сайёҳӣ, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хусусигардонии моликияти давлатӣ, дар бораи консепсияи иқтисоди рақамӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи барномаи рушди маъмурикунонии андоз барои солҳои 2020-2025, дар бораи барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2022 мавриди баррасӣ қарор гирифт. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти вазорату идораҳо сохторҳои марбута дастур доданд ки ҷиҳати татбиқи саривақтиву босифати барномаву стратегияҳо ва супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои мушаххас андешанд. супоришҳо ҳамчунин вобаста ба татбиқи пурсамари нишондодҳои паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи аъзои ҳукуматро ба масъалаи ҷанббасти натиҷаҳои рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ дар соли 2019, вусъати корҳои ободонӣ, созандагӣ, кабудизоркунӣ, беҳдошти ҳифзи муҳити зист ва расондани кӯмакҳои моддӣ ба ятимону маъюбон ҷалб карданд.